салом алайкум бародарҷоно. Се рӯз пеш яду бародаро муроҷиат карданд ки ака 160,000 монда даст як армиян мондагиай ана сумона надодистай чанд моҳ ака даводав карданд? як 4 моҳ буд. 4 моҳ. Хай нақл кихдид акаҷон мардум буфам. Ассалому алайкум. Ам хима мехапурсам кардам. Яду братишкам кор мекард дар армиян дар Балашова. Ҳамин як 4 моҳ бугум ки ам хеле кашокаш дав оншона ки ини ҳафта метум ҳафти дига метум. Ин ами бародаре ки ай гиҷо ёфти ака ай мая чихе ёфти ака. Ам хеле сайтон дуромадум YouTube да дуромадум Колия Таҷик партизация кардум номерома навистум номероша гуфтум як ҳафта кофтумаш ёфтум. Ина бародар рафтем дар байни чанд рӯз ака гирифтем? дар байни 3 рӯз да 160,000 мона гирифтем. Ина бародарҷон пулед? Ина пул бародаро инами Колия Таҷик подписация кунем. Ай ватани худ монай чем рафта дар Чечен дар дигаҳо муроҷиат карда. Инами бародарои худ монай бачаҳои хубанд. Инами да подписация кунем лайкшона монен. Дастгирӣ кунем мақсад. Дастгириш кунем. Што морам дастгирӣ кунем. Иншоллоҳ кортон буд мешад. То 1 миллион бошад, то 2 миллион ам бошад. То чанд миллион ам бошад. Иншоллоҳ ба хубӣ бе ягон ҷангу ҷӯш мегира метекунем. Дер 3 рӯзда иншаллоҳ кунем. Иншоллоҳ. Боқӣ ака саломат зинда розӣ ай мо ака. Розӣ ака. Аллоҳ нигаҳбонад давам бародар. Майли. Ина бародаро хутон чӣ хеле диден? Боше ина гирифтем пулои братишкора. Ина мебарам тақсим мекунам шоноли. Иншаллоҳ. Раҳмат ба падару модари ҳамин бародар ки ҳам хеле дастгирӣ мекунад. Ай мара падарам намондаист ҳамин кора карданда. Чӣ меги ҳамин падар агу ки мақсад иншоллоҳ падари бузургвор аввалош ассалому алайкум. Кори хуб кардесай, кори хайр кардесай. Тоҷик дар ватани мардум бояд тоҷика буфама, дастгирӣ куна. Иншоллоҳ кори хайр кардесай. ҳамин корша напартояд. ҳамеша дуогӯ бошен, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар.